салому алайкум дӯстон. Гильянский ипекҳои дубайскан ё дубай омадаган хеле хитоӣ нестанд. Кас заказ кардане беҳтарин материал арзон кардагин скидка қатӣ. Як либосаш 320 сомона. Чӣ хеле ки медонӣ ҳамин материал усол 500 сом 450 сомон буд. 320 сомон сангои тоза сваровски сангои қолаби хидиш қатия. Гилбагил задагай сангош беҳад санг хушузагай. Кас заказ кардане вибор кунад, скриншот кунад, дар описания номерои телефона менависен ёки дар WhatsApp нависен. ҳамон рангша интихоб кунем, доставкатон мекунем ба ҳамаи шаҳру ноҳияро. Доставка дорем дӯстон. Тамошо кунем, кас заказ кардане марҳамат. Подписаться, лайк мондана фаромӯш накунем. Иҷод ҳамаш қариб рангошон яхеле, просто гулошон фарқ мекунад. Гулошон ҳар хел задагия, ҳар хел гул доранд. Бори навай беҳад материалаш материали хушрӯй. ҳозир новинка сезон барои тӯй, барои маърака материалои беҳтаринай. Тамошо кунем ва лайк, подписатсияро фаромӯш накунем дӯстон. Пешакӣ ҳаматонда раҳмат. Дастгирия фаромӯш накунем. Лайк, подписатсия. Бо диққат тамошо кунем. Заказ кардани бошед WhatsApp нанависед.